ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам тансиҳату хунобуд ҳастед. Дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо анамин нарху навора дар бораи анамин курпачаҳои пахтадор гап занам, фаҳмонам ва боз якчанд намуд сандуқҳоро нишон диҳам. То охири видеоро тамошо кунед. Умед дорам ки камакакам боша писандтон мегардад. Анами якум пахтаҳое ки буданд, якум курпачаҳое ки буданд пахтадор қулини 1500 сомон. Инош бошад 1800 сомон. Хамилёнои новинкаи хушрӯ. 4 булиш доранд, 4 курпача. Курпачаҳо 3 метраи пурраянд. Духчунам духтаи хушрӯ. Ҳар як вайда чихеле ба мо фаҳмонданд. Ҳар як курпачада 7 кило пахта истифода шудагиай ва булиштош боша 2.5 килоги пахта дора. Набинед чихеле хушрӯ метова. И 1800 сомон 4 курпачаву 4 булишт ҳамроҳи анамин вайшон. ҳамроҳи пахташон. Ана ин коричневи 1800 ҳастай 1800 сомон, инош боша 1600 сомонӣ. Иноям хамилёнанд. ҳамроҳи пахтошон тайёр. Ҷада бо ҳаст туркиё, анам хел беҳад хушрӯанд и туркиё 2500 сомонай. Инам чихеле ки фаҳмидед аллакай ҳамроҳи пахтаву болиштошон. Курпачаву болишт ҳамроҳи пахтошон аниқтараш. Бисёр ранги хушрӯ бинед. Боз якчанд новинкаи дига ҳаст ваям нишон метиҳам барои ҳавай то охири видеоро тамошо кунед. Ина инош боша 1800 сомонӣ. Иноям туркиянд. Ина сери дора, сирх дора. Бисёр рангҳои хушрӯ доранд. Иҷа бо ҳаст анам хел курпачаҳои попри пурсида буданд. Ина марҳамат чанд рангш ҳаст. Бо кадом ранге ки намебинед, ана 2000 сомонай. Кадом ранге ки намебинед, шумо метавонед ами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст нависед, худи фурӯшандаяй бопурсон шавед. Чихеле ки ба мо гуфтанд доставка дорем. Пурратар худтон маълумота аз онҳо гиред ва ба шумо мефаҳмонанд. Ана коричневи 1800, сабз 1500 буд. Ина велюро боша бисёрам хушрӯанд. Иноям ҳичи намешава велюрои тозашай 1000 сомонӣ ҳамроҳи пахтош. Баъд инчунин ҳаст аз анаи сатино. Ино рангошон намерава, пад намезананд. Ҳар ду тарафаш сатинай дӯстони азиз 1000 сомон иям. Барои мисол ҳар рӯза истифода бурдан бисёрам нағзай курпачаҳо. Бори дигар такрор мекунам ки анамин пахтое ки курпачаҳое ки ман нишон додистам 7 килоги пахта доранд ҳамаш. Ҳар яками курпачаш болиштош бошад 2.5 кило. Ҳамаи амин нархҳое ки ман ба шумо иброз доштум, ҳамаи ин нархҳоро ман нархи як комплектша дар назар дорам, яъне 4 курпачаву 4 болишт. Хулас бинед беҳад интихоби васеъ аст. Оз янаи материалҳои новинкарам бинед. Ино ваян беҳад намин чизои навбуромад. Хамилёнои новинка ранг мезана бинед. Рангошон дигаргун мешава бинед. ино комплектшон чихеле ки ба мо гуфтанд 2500 сомон меафта. ҳамроҳи пахташону болиштошон 4 курпачаву 4 болишт ҳамроҳи пахта 2500 сомон мешава. Аз ҳамин намуд агар шумо дархост кунед. хулас амин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, шумо дар амин рақамҳо нависед, ба шумо мефаҳмонанд. баъд бо метавонед ки ранги дилхоҳтона интихоб карда ба онҳо равон кунед то ин ки барои шумо тайёр намоянд. боз чизи дигаре ки мехоҳам ба шумо гап занам, ин видеоро ман аз Корвон Сити дуюм ошиёна ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат метавонед биёед ами Корвон Сити дуюм ошиёнашда ҳамаи анамин мебелам фурӯхта мешавад. мисол курпачаву сандуқу ҳама чи ҳаст. бинед видеои оянда худо хоҳа иншаалло ки вай мешава дар бораи мебел мешава. 650 сомонӣ на ин намуд новинкаҳо айтагошон амхе шкафчик доранд. ино 600 и бори ӯзбекистонай. ана 500 сомонаш бо ина кандакори 400 сомон. бинед болош сандуқ аст, аз поян шкаф.
мебилниян. ана ин намуду ҳаст 500 сомонӣ кандакориё. бо хел мебилниёш ҳаст. иноям 500 сомонӣ. дӯстони азиз, аз инош гуфтан рангош ҳаст. ҳар ранге ки мехоҳед дорад. шумо метавонед ки бо нависед ба онҳо. суратҳоша равон мекунанд ба шумо. кадом сурате ки ба шумо писанд омад, мисол кадом ранге ки хоҳед даставка мекунанд. ва доставкашона пурратар аз чун пурсед дӯстони азиз, зеро ки намедонам ба Русия мекунанд ё ин ки дар Тоҷикистон доставка доранд. ҳамина пурратар аз худи фурӯшанда аниқ кунед, касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан доранд. иҷада бо ҳаст анами хел сандуқҳои мебилниё, анами хел стилҳои туркӣ 700-800 сомон нархошон бо 600 сомона дора. озина ин намудча нишон метем. и 500 сомонай. ҳам аз боло кушода мешавад ва ҳам аз пеш. беҳад чизи қулай, чизи нағз, мисол амин намуд сандуқ, зеро ки мисол тахта чапа намекунед. агар ягончи аз сандуқ дар кор бошад, ҳамин тахтона ҳамаша чапа намекунед, намефурӯред. иҷада бо ҳастанай намуд мебилни 550 сомонӣ. хеле ки гуфтам ва ё рангҳои ҳархелаша дора. инош боша моделҳои туркӣ 800 сомонӣ, формаҳои туркӣ, поёнгиш 700 сом. бо ҳастана ин намуд 550 сомон мебилни. иҷада ҳар хелашай 500 сомонаш ҳаст. бо бинед ҳамаш шумо метавонед ки бисёртар арӯсо харидорӣ мекунанд. ҳамин сандуқҳоро метавонанд ҳамин вобаста ба мебели харидорӣ кардагишон ҳаминора интихоб кунанд. як ранг ё ин ки ягон гулуш монанд. ина 650 сомаям аз пеш кушода мешава, аз болоям кушода мешава. ин сандуқ бисёр ҳам сандуқи нав, модели нағз. ана ин намудуш боша муҳрагия 450 сомон кандаккорӣ. ози аз наздик нишон метум бинед ҳамаш анамхе муҳракати оро додаштагиай. хоҳед аз инош харидорӣ намоед. баъд сандуқчаҳо ҳастай. хостум сандуқчаҳорам ба шумо нишон тим. и барои мисол куртои арӯс ё ин ки парфюмерияи арӯс 300 сомон. ёдовар мешавам дӯстони азиз ки ҳамаи нархҳое ки ман ҳозир номбар кардам ино арзон мешаванд. бо шумо бо пурратар аз худи фурӯшанда аниқ кунед. чӣ хеле ки ба мо гуфтанд ки бо вақти харидор шуд бо мо арзон карда метием. анаи шкатулкача 50 сомон. бинед қулфу калид дора, севча буре. баъд ҳаст барои анаин хел парфюмерияи арӯс сандуқча 300 сомон. ин моделҳои наванд. бо инчунин анами хел комплект як сандуқча якта дигар шкатулка бар ин и 600 сомон. аз и беҳад рангҳои зиёд доранд. кадом ранге ки шумо хостед метавонед ки вай кунед, заказ кунед. дӯстони азиз, боварӣ дорам писандтон гашт имрӯзаи видео. умед дорам ки то видеоҳои оянда бо мо ҳастед, моро интизор мешавед. бинед анаи ранги дигараш даруншам чихоли хушрӯ кати оро додаштагиай ранги розовиш барои қӯз бурдан беҳад хушрӯ. ино